камбуди мутахассисони чашм дар навоҳии дурдасти кишвар аксари онҳоеро ки мушкили биноӣ доранд ба пойтахт меоранд. Аммо хеле дер, замоне ки аллакай ба гуфтаи мутахассисон муолиҷа мушкил ва зарурат ба ҷарроҳӣ пайдо шудааст. нозанин 14 сол дорад ва як ҷарроҳии чашмро дар пойтахт пушти сар кард. дар 6 солагӣ чашмони нозанин ки хира медид якбора олуз шуд. волидон танҳо бо гузашти 7 сол баъди талоши табобат дар ноҳияи худ тасмим гирифтанд ӯро ба шаҳр оранд. акнун барои боз дунёро рӯшантар дидан нозанинро мебояд як ҷарроҳии дигарро низ аз сар гузаронад. соли 2015 ба беморхонаи чашм омадам. зрени ман паст буд ва аввал 3 моҳ свет гирифтам, баъд вай маро ҷарроҳӣ карданд. барои баъд ҳозир чашмам рост. ман бисёр мехоҳам ки чашми ман рост бошад мисли дигар кӯдакҳо ё ин ки дигар духтарҳо. пизишконе ки нозанинро муолиҷа мекунанд мегӯянд чашмони ӯ дар натиҷаи камбинӣ ва фишори зиёд овардан ба чашм олуз шудааст. табибон мегӯянд агар ӯро дар марҳилаи аввали беморӣ табобат мекарданд шояд кор то ба ҷарроҳӣ намерасид. бисёри бемориҳое ки камбин ҳастанд қариби 60% ҳамин ба олусӣ оварда расонда. падару модар ба олусӣ гуфта ба мо муроҷиат мекунанд. намедонанд ки чашм беғарз олуз будани кӯдак чашмаш боваид хира мебинад. аммо вақте ки мо муоина мегузорем кӯдак ҳам олуз аст ҳам биноишаш аста хира бинад. табибон офтальмологҳои тоҷик аз афзоиши бемориҳои чашм махсусан миёни наврасону ҷавонон изҳори нигаронӣ мекунанд. дар 9 моҳи ахир дар маркази ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои чашм беш аз 3000 нафар муолиҷа ва ҷарроҳӣ шудаанд ки 40% онҳо кӯдакону наврасон буданд. бино ба иттилои расмӣ ҳоли ҳозир дар кишвар ҳамагӣ 258 табиби бемори чашм фаъолият менамояд ки барои 8 миллион нафар бисёр кам аст. мутахассисон мегӯянд пештар табибон ба қадри кофӣ буданд ва дар саросари кишвар назорат мебурданду муоина мекарданд. ҳоло ин чиз нест. имрӯз дар мактабҳо муоинаи тиббӣ гузаронида намешавад. агар қаблан ҳамасола миёни мактаб бачаҳо ин муоина гузаронида мешуд, мутаассифона солҳои ахир ин ба назар намерасад. аз ин рӯ аз волидон хоҳиш мекунем ки ақаллан як маротиба худашон давоми сол фарзандонро аз ташхиси тиббӣ гузаронанд. маркази ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои чашм яке аз муассисаҳои тиббии серодам аст. дар ин марказ 25 табиб фаъолият дорад. 7 нафари онҳо ҷарроҳанд. масъулини он мегӯянд ки беморонро сарфи назар аз маҳалли зист қабул мекунанд, аммо ин маънои онро надорад ки тавонанд тамоми онҳоро ба табобат фаро гиранд.